ҳазрати алиро бинем бародарои азиз, барои худаш ҷойгаи марга интихоб кард. вақте ки расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам тарки Макка карданд, ҳазрати алиро аки ҳамаш ин нақшҳои худованд буд. мисол файрод кард, бояд ҳазрати пайғамбармон ҳамун шаб аз Макка мисол бояд мебурмад мерафт. ҳазрати пайғамбармон бо Абубакри Сиддиқ сафарбар шиданд шабона. ҳазрати алиро файрод кард, гуфт дар ҷойгаи ман хоб мекунӣ, ана саҳар шид мехезӣ. хулоса ана ака нигоҳ кунем, мушрикои араб планшони буд ки меем пайғамбара мисол ҳамла мекунем, саҳар меем. шаб одато арабҳо одат доштанд ки шаб хонаи ҳеҷ ка ҳамла намекарданд, намедромаданд. мисол саҳар меша меем, медроем, ака Муҳаммада ба қатл мерасонем, мекушем гуфтанда дар ҷойгаш. меоянд амхе мега ҳуй мекунанд ки мебинанд ҳазрати али ховай. бинен барои худаш ҷойгаи марга интихоб карда буд. ва ҳазрати Абубакр қатъи пайғамбармон мисол сафарбар шидан рафтам. баъд шумо дахл карда будам дар ғори Савр, мисол паноҳ мешаванд, мушрикои араб айдумшон меоянд, мисол ҷо баъд анкабуту мусича лона мекунад, хулоса намеованд, шона мор мегазабад. хулоса фаҳмидем, шумо нақл кардаги будам дар видеои пешина будроем. бинед ки чӣ гуна мисол ҳазрати пайғамбармон мисол ҳазрати алиро амр кард моли мардума, мисол пулу молшона ҳама чизошона гуфт бармегардонӣ, метишона. ма мақсад мерам, худат ҳаминҷа мести дар Макка. мо мерем хити ҳазрати Абубакр. ҳазрати Абубакр ба ё буромада рафтан. ҳазрати Али барои худаш ҷойгаи марга. ин кори ҳар кас нест, эра ҳар кас карда наметавонад, бародари азиз. ту медонӣ явна онҷа мекушанд тамиям, неке и ҳама аз меҳру муҳаббат ба пайғамбар буд. фаҳмидин? барои ин бародари азиз, иншааллоҳ қиссаро мо давом метаҳем, дарши дроз мекунем. худо хоста боша шумо фақат дастгирия бародари азиз поделиться кунед, комментарияда фикротонро бинависед, история кунед, то ки дигарон бинав видеомона, иншааллоҳ савоб мегирем ҳама каса. салавота фаромӯш накунед дар рӯи пайғамбар. салому алайкум ва раҳматуллоҳ.